Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехаред. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео дидем дар масъалаи кредити телефон золотая корона, дар ҳамин масъала то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем, то ҷое ки одамои гирифтагиан дидестем, хостем маълумот расонем шумода. Ва пешай мавзӯъро сар кардан агар 1 дақиқа стоп кунед, подписатся, лайка биҷиқен, мода дастгирӣ беҳтарин мешава. Ай ҳаматон миннатдор мешем. Ва барои билет номерҳо дар кинҷи видео мемонам ки ай соати 8 саҳар то 11 шава метонед телефон кунед, пурсе прямоида успед накардан бародарон дар ватсап нависед, иншаллоҳ ҳаракат мекунанд ки ҷавоб гардонанд. Ва барои пересечени граница ба самолёт ба мошин, барои аэропорт даромадан, барои возвращение на родина гирифтан, барои ягон борӯи кардан ай Москва ба Тоҷикистон ё ки ай Тоҷикистон ягон документ рӯй кардан, метонед пурсе ҳастанд шиносое ки мақсад дар ҳамин соҳаҳо номерошонро рӯй мекунем, иншаллоҳ кортонро буд мекунам. Ва саволҳоям боша метонед ки пурсен ва сар мекунем мавзӯъро. Дар ин масъала бигем чанд бор гуфтагима, вале дар ҳамин видео хостум оддӣ ва пурра карда фаҳмонам. Аввалан мегирем нафарҳое ки мегӯянд ки мо кредит гирифтагием, споридестем, рафта омада метонем. Бале бародарҷон, рафта омада метонед, ягон проблема намешавад. Ва нафарҳое ҳастанд ки мегӯянд ки мо кредит гирифтагием, ина 7 моҳ меша, 8 моҳ меша, 1 сол меша, 1,5 сол меша, наспоридестем, рафта метонем. Бале, шуморам рафта метонем. Вале функсияи золотая коронаро ма шумода мефаҳмонам ки чӣ хелае. қарзам метия, агар ки супорен 100% рафтан мегирад, ягон проблема намешавад. Агар ки насупорен, мисол мегирен 70,000, намеспорен, симкартатонро мепартоен, процент хӯрдан мегирад, вақташ меояд, телефонтон мекунад, телефонтон киштагиай зиёд чидан мегирад, 2 сол 3 сол ки мешавад, уже мебинад ки наспоридестен, мегирад судебный приступ да метиҳад. вақте ки судебный приступ дадод, агар шумо дар Россия бошен, аэропорт ки равен, метонанд ки ай ин сабаб шуморо гардонанд. вақте ки суда дод, барои ҳамон мо мегем ки рафта омада метонед, маънои уро надорад ки мақсад наспорен, рафта омада метонед, вале супорен ҳама вақт хубтара як бор фикр кунед ки мақсад ворам беақл нестанд ки бе ҳичи бигиран, ҳама дар қарз тиян, ишан фикр кунед. Ва нафарҳое ҳастанд ки мегӯянд ки бародар мегӯяд мо қарз гирифтагием, инем ки қарз дорем, Тоҷикистон мерем, дигар намебиёем, дар Тоҷикистон ягон проблемамон намешавад. То ҳамин вақта надидем ки мақсад ай рӯи золотая корона дар Тоҷикистон ягон касда проблема шавад. Бе ташвишам бигем, хато намекунем. Ва 2 рӯз пеш бигем як бародар телефон кард ки 2 сол пеш кредит гирифтагӣ будай, 2 сол пеш, ҳамин 2 рӯз пеш ай Сбербанкаш 9000 рубл мега доштум снимат карда, бо сообщение мебиёяша. Ма ҳамин кинҷи видео да мемонам ки шумо хитон бине бихоне ки мақсад уже суд додагиай. Ва нафаре буд ки суд додаги будан, қарзша супорид, бигем 1-3 рӯз дига ждат кард ки барои ба задани бироява аэропорт иҷозаташ дия парвоз карданда. ҳамин қа маълумот. Ва бо як бор дига бугум ки ин маънои уро надорад ки мисол ҳастанд нафарҳое ки 7 моҳ 10 моҳ наспоридестиян, рафтестиян, омадестиян, вале то вақти суда додананд. бигем ки иншаллоҳ умедворам ки фаҳмонда тонистагиам. ҳар бо нафаҳмида бошем ки ҷоиша, метонед ки телефон кунед, пурсед. боқӣ паноҳи Аллоҳ, хитона эҳтиёт кунед.